тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Штабе ки аксари шумо огаҳӣ доред, мо чанд вақт пеш суҳбате анҷом дода будем бо Мирзо Юсуф Тоҳирӣ, беҳтарин табиби халқи Тоҷикистон дар соли 2010, ҳамчунин ғолиби озмуни табибони халқи Тоҷикистон дар соли 2013. ва ёдрасам карда будем ки бародари азиз, доктори азиз, бародари табиби шинохта Муллозуҳур Тоҳирӣ бошанд. доктор, бор дигар ба телевизиони Симо хуш омадед. мо шуморо панҷаин хуш омадед мегӯем. бовар кунед ки шунавандаҳою тамошобинони телевизиони Симои шаҳри Панҷакен, радиои Садои Панҷакен баъди суҳбати мо бо шумо хеле зиёд телефонӣ ба мо занг заданд ва хоҳиши такроран ташкил кардани ин суҳбатро пурсон шуданд. барои ҳамин суҳбати мо дар ин асос ташкил шудааст ва ман бори дигар ба шумо миннатдорӣ изҳор мекунам ки шумо дархости тамошобинони телевизиони Симо ва шунавандаҳои радиои Садои Панҷакенро рад накардед ва чихел бибинем кӯлбори шумо имрӯз ҳам хеле сербор аст аз рӯстаниҳои шифобахши Тоҷикистони соҳибсадо. хуш омадед. раҳмати калон устод. лутфан дар бораи ин гиёҳ шояд маълумот бидед. албатта аз раҳи сахту дури шоирият ҳаргаҳе пурсанам чӣ овардӣ, риштаҳои накандаи умед, қасами ношикастаи мардӣ. албатта ман ваъда карда будам ки ба ин даргоҳи бишносо бори дигар меоям ва бо мардум мехоҳам боз аз наздиктар суҳбат кунам, чунки пас аз сафари рафтани ман ҳам хеле зиёд телефон карданд. ҳатто баъзеҳо гуфтанд ки намешавад ки такроран баъзе ҳамон маводҳоро монеду дар борааш маълумот диҳед ки мо имконияти нависонда гирифтан надоштем. ва ман ба раҳ ба раҳ омада аз пеши ҳамин даргоҳи шумо, аз ҳамин даргоҳи Симо баъзе чизҳоро гирифтам ки хеле хосияти шифоӣ баланд дорад. афсус ки мо ба қадру қимати гулу гиёҳи худамон намерасем. як сухан ҳаст мегӯяд ки ҳар гиёҳ ки аз замин рӯяд ваҳдаҳу ло шарику лаҳ гӯяд, маъҷарам ҷуз банку тамоку дигари калима мегӯяд. манами қоқу беҳтарин дору барои бемориҳои ҷигар, масалан ҳамон гули қоқуро агар шумо 15 саҳар хеста мувофиқи имконият, агар организм бақувваттар бошад, 3 дона набошад, яктаги 15 саҳар канда хоҳед, ҳамин вазифаи роҳи беҳтарини талқакушоиро дорад. он чунон ки дар ҳабҳои эссенсиал, карсил ва алохол ҳаст. ё кунед дар як ҳамин мо чӣ қадар хосияти тавбатиро мебинем. масалан баргҳои ҳамин барои бемориҳои медию рӯда, онҳое ки илтиҳоби медию рӯда доранд, агар байни ҳаминро кушоидагар аз байнаш шир мебурад. ҳатто шири ҳамин барои нури чашмро барқарор кардан ва реши зеризаминӣ ҳамин бошад барои онҳое ки аз ғадуди пешчои мардҳо шикоят доранд, яъне ки аз бемории простата хосияти хуби шифоӣ дорад. гиёҳҳоро дар ҳолати аҳама тару тозагиаш субҳи барвақт, вақте ки нури офтоб намерасад, ҷамъоварӣ кардан дар кор ва дар ҷои соию салқин бояд ки хушк кунем. гиёҳи дигаре ки ман дар ҳамин ҷо боз ёфтам, гули хайрӣ. гули хайрӣ ба гурӯҳи ҳамон хосиятҳои балғамканӣ дорад. ҳама қисматаш, гулаш, баргаш, пояш, алҳоли ки ҷавонтар ҳаст. ҳамон ҳабҳое ки адхар ки вачи гуфта духтурҳо менависонанд, дар таркиби асосиш яке аз ҳамин гули хайрӣ аст ки ҳатто дар таркиби мукалтин асосан аз ҳамин иборат аст. онро метавонед ки баргу пояашро гирифта чой карда нӯшан, аз сулфаю балғам хеле нағз. агар онҳое ки аз ревматизм, радикулит, аз ин гуна дардҳои буғуму пайвандҳо шикоят доранд, ҷӯшонда дар оби ва пойро бигузоранд, хеле шифои комил мебахшад. ҳатто агар ҳамин барги инро ки дар болош патчаҳо дорад, гирифта ба болои оби хунук монед, пас аз ним соат ба чашм гузоред, ҳатто нури чашмро ҳам даво мебахшад. дигар гиёҳ мана ин алафи газанда, инам аз ҳамин саҳнҳои шумо гирифта шудааст. бисёртар барои онҳое ки хунравӣ зиёд доранд, хоҳе ки аз хунравӣ узвҳои занона бошад, хоҳе аз рӯда бошад, хоҳе аз бинӣ бошад, мо метавонем ки ҳаминро аввалан чой карда бинӯшем. дуюман онро метавонед ки хока карда ба бинӣ гузоред барои хунравиҳои бинӣ. ҳатто агар онҳое ки аз дарди сахти сар шикоят доранд, ҳаминро куфта ба пешонӣ бигузоранд, дарди сарро шифо мебахшад. аз он ҷумла ба бемориҳои гаймарит ҳам давои хубест. хуб ин як чизи дигар ки ҳоло хеле ҷавонтар аст, бо номи ҷағҷағ ё ки сумкаи ҷӯгӣ мегӯянд, бо забони русӣ пастушрам сумка. ин ҳам барои бемориҳои медию рӯда ва ҳам барои захмҳои медию рӯда. дар бори барги зуф бошад, мардуми мо خیلی معلوماتی پرتر دارد. اصلا اینه برای تمام نمودی بیماری های همون
захми меъда, эрози рӯдаҳо, барои бемории илтиҳоби меъдаи рӯда тавсия кардан мумкин аст. ҳатто ба яраҳо ҳам агар инро куфта бипошед, яраҳоро шифо мебахшад. он чиз ки мана тару тоза мо аз назди даргоҳи ҳамин симо камдем. агар дар бораи мана ин гиёҳҳои дигар маълумот додан дар кор бошад, ин гиёҳи мухалла аст. мумкин дар аксарият қишлоқҳои худи панҷакент ҳам рӯяд. ягона гиёҳе ки муддати 6 моҳ бемалол истифода бурдан мумкин аст. масалан баъзе гиёҳе аст ки миҷози бисёр хуб гарм дорад, дар дараҷаи сеюм чорум, онҳоро дуру дароз истифода бурдан мумкин нест. ҳамаги мақсад то 18 рӯз, зиёдаш 24 рӯз. аммо ин гиёҳро то 6 моҳ метавонед истифода кард. барои калом намуди бемориҳо, барои онҳое ки фаромӯшхотирӣ доранд, барои бемориҳои талхадон, барои бемориҳои меъдаи рӯда ва дар тибби набавӣ дар як ҷое оварда шудааст ки агар онро дуру дароз истифода барӣ, ҳатто мӯи сари сафедро сиёҳ мекунад. хуб, устур санг ин аслан барои бемориҳои гурда, илтиҳоби гурда ва барои резондани санги гурда. агар мо ҳаминро гирем бо гиёҳи дигар ки раҳдавак аст омехта кунем ва боз гиёҳи дигар бо номи марғелон, агар аз ҳарси инҳо мо як маҷмӯъ созем, беҳтарин дору барои бемориҳои гурда мешавад. чунки хосияти хуби пешобронӣ дорад, фишорро паст мекунад, гурдаҳоро аз хуму сангҳо тоза менамояд.